Як хоҳар занг зад, ки ҳоҷӣ бобо, хай шумо барномаи интернетӣ доред, як чиза қайд кун. Ҳамин шавҳари ман дар ман видео мепартояд, видео мепартояву мега ҳамонро тамошо кун, хонадориро ёд бигир. Мега бобои ҳоҷӣ, ҳамин қайки ки ман шарм мекунам, ҳамон видеое ки ҳамон мепартояд, шавҳарам ҳоҷия, мега агар бибин, мега ҳушай сарат накунад, чизе мегӯ бигӯ. Як нафар мега пеши ҳазрати Алӣ омад, пеши ҳазрати Алӣ омад, гуфт: ҳазрат, ман як хона харидам, ҳамонро як қавлномаша наменависӣ, баъд истихра доверенность, як доверенностша пур намекунӣ, хаяк бо ҳусни хати худат, бо мақсад қалами шумо хаяк табаррук мешава, бисёр баъд эътибор пайдо мекуна. Охи мардака қавлномаи хонаша ҳазрати Алӣ нависондагиай. Баъд ҳазрати Алӣ бисёр, бародарои азиз, шахсияти олим буданд. Ҳазрати Алӣ бисёр хусусиятҳои худша дорад, назди паямбармон бисёр маҳбуб буданд. Баъд мегам хел нигаҳш карду дар чашмҳош мега бисёр дунёпарастиро дид, бисёр як шахси ҳамин ошиқи дунёро дид. Баъд гуфт: майлаш, гуфт, мана, гуфт, гирифт коғаза, мега: бисмиллоҳи раҳмони раҳим, бари болакш нависо. Ин майит, гуфт, майит гуфта як каси мембраку, ин майит аз майити дигаре хонаро харидорӣ кард дар шаҳри Музнибин. Шаҳри Музнибин шаҳри гунаҳгор. Ин кас ҷои зишташ дар шаҳри гунаҳгорҳост ва ин нафар аз зумраи одамони ғофил аст. Такшта нависондист, як мардака чиша пур кесайда яклав кард. Ин мардак аз зумраи одамои ғофил аст. Хонаи ин дорои чор гӯша аст. Ин чорта аст, гуфтед. Як гӯшаакш ба сӯи қабр мебарад, як гӯшаакш ба сӯи қиёмат мебарад, як гӯшаи дигарш ба сӯи ҳисоби рӯзи қиёмат мебарад, як гӯшааки дигарш номаълум, ҷаннат мерава ё дузах. Ҳаминро нависонду такшда имзоша гузошта. Мега вақте як марда худаш хондуш, ларзаш гирифт. И чӣ қавлнома буд, и чӣ доверенность буд! Мега ҳаминро и ҳазрат гум накард. Ҳар касеро ки агар нишон медод, дар ӯ одам мега тағйирот пайдо мешид, ки чӣ як бовариномаи зебое нависонд ин мардак. Бар ҳамин, бародарони азиз ва гиромӣ, мақсади манам чӣ буд, ки яъне ҳеҷ вақт дунёи мо муқаддами бандагии мо набошад ё барои дунёмон шида. Бародарои азиз, ҳеҷ гоҳ амри илоҳиро поймол накунем, зеро умри дунё бисёр кӯтаҳай, бародарои, бисёр кӯтаҳ, вале пешда мо охират дорем, мо хонаи қабр дорем. Дуюм гуфт: ва иза таракати ламра билмаъруф ва наҳя ани лмункар ҳуримат бараката лваҳй. Ҳар гоҳе ки агар дар байни умматҳои ман амри маъруфу наҳи мункар тарк шид, аллакай фаҳми Қуръон ва баракати Қуръон аз қалботон гирифта мешавад. Нишастани панду насиҳата, бародаро, ҳеҷ гоҳ мо бояд ки дар ёди фаромӯшӣ қарор надиҳем. Ҳатман нишастанҳомон, якдигарро панду насиҳат карданомон, инҳо барои мо шумо бисёр муҳиманд, хеле муҳиманд. Шумо медонед, паямбар ҳатто қасам хӯрд, гуфт: валлази нафси бияди, қасам. Ҳазрати Ҳузайфа ҳадиса меорад, мегӯяд: қасам ба Аллоҳи меҳрубон, қасам ба бузургии Худо, ки ҷонам дар дасти ӯст. لتأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. پیامبر گفت قسم بر آن خدایی که هستیم در دست اوست، امتای من تا زمانی که هستین موعظه و پند نصیحت ترک نکنین و هیچگاه در مقابلشان نیستین، زیرا اینکه در کدام از قوم جمعی که امر معروف و نهی منکر ترک شید، پیامبر گفت زود است که عذاب خدا بر بالاشان میآید. بعد از آن شما قاعده همینه، دعا میکنین دیگر دعاتون الله مهربان اجابت نمیکنه. برای چی؟ برای که شما امر به معروف و نهی از منکر ترک کردید. سیم بعد گفت و اذا تصابت امتی سقطت من عین الله. اگر امت من قدرت پیدا کنند که یکدیگر حقارت کنند، شما ای رحمت خدا دور میشید. دشمن میکنین یا دیگر؟ پیامبر میگه وقتی دشنام کردین ای رحمت خدا شما دورید. وای به حال آن کسی که دهن حقارتچی دارد. پیامبر میگه سباب المسلم فسوق و قتاله کفر. ببین کسی برادر مسلمان شه، خواهر مسلمان شه، وقتی حقارت میکنه این آدم فاسقه. فاسق امام باشه پشتش نماز نمیخونیم، اگر شاهدی باشه در شاهدی رخش نمیتیم، برای میگیم فاسقه. و قتاله کفر، کسی مسلمان هم میکشه کافر میشه. دشنامش فسقه، قتلش کفره. امروز یک بار یک ببینین چند قدر حقارت میکنین، همکارات حقارت میکنین، خریدارات حقارت میکنی، زن تا حقارت میکنی، فرزندات حقارت میکنی. چقدر دهن بی‌معنی داری، چقدر حیات بدبختانه داری. این زنگ‌هایی که در ما میشود، این خواهرایی که به نام خدا حاضر دیگه چه خیلی بگم آخی، اکثر همین بچه‌ها اگه باید که گماناتون نروه، ناماتون نمیگیرن زناتون. شما کیه؟ شما چیکار میکنین؟ ما همین قایی که سیری بسیار یاد، ما بسیار شده همین شهر میبینم، میبینیش تماما واللهی نمیگم این آدم همین خیلی ریش داره، حاجی ای، لیکن حتی حقارتاتون ضبط کردگی. این خیلی حقارت‌های وزنین، این خیلی تعلیمات‌های بی‌معنی. برادرای از احتیاط کنیم. پیامبر گفته اگر حقارت کردی ای رحمت خدا دور میشه، دور میشی. همین نزدیکی قطعی یک خواهر زنگ زد که حاجی بابا خیلی شما برنامه اینترنتی داری، یک چیز قید کن، همین شوهری ما در ما ویدیو میپرتویا، ویدیو میپرتویا و میگه همون را تماشا کن، خانه‌داری را یاد بگیر. میگه بابای حاجی همین قیکه که من شرم میکنم، همون ویدیویی که همون میپرتویا شوهرم حاجیه، میگه اگر ببین، میگه هوش ای سرت نکنه چیز میگه بگو. میم بری شرگید بشه و توری حاجی را یا پرد نصیحت پرتوش نخواه که همین یک نفسی پدر چیه که این قدر برای همیشه در دنیا و آخرت تاریک کرده و سیاه کرده. یکی برادرها بسیار چیزها، بسیار چیزهای Ман барои чӣ пештар гуфтам амри ба маъруф наҳй аз мункара дар байни ҷомеаи мо зиёд кандар кор, зеро ки бародаро мо бисёр роҳҳои нодуруст рафтистем, бисёр тамбалиҳои дар ибодат пайдо шидисай, нофармонӣ пайдо шидисай, амри илоҳиро поймол мекунӣ, чашм намепарад. Ин ҳадиса ман қаблан овардум, аку ман дигар вақти зиёд намегирам. Аз ҳадисе ки қаблан хондум як чиз ки инҷа маъракаи ақиқа ки буд, дар ҳамин ҷо омад ки дар